ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Astra F ки дар кузофи хечбек свети сафед соли барои шуш 1990 соле ки неки ранги сазидани 94, 95, 93 бора сазидани сӯзае. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонш 90 мега 4 дискаи худаш салон шабсудай радной краскаи срочно мегад Россия мера билетдор мегад. мошина мефурӯшем бо нархи 20000 сомонӣ. бо арзонтарам мекунем мега муомилаи хубанро вариантҳои алиши ам ҳастай. ягон замин территория душами боша мега болоиш пул метавонем мега алиш ам мекунем. агар ягон замин боша мега ҳамин территория душами боша мега алиш мекунем болоиш, яъне ки чанд сум дар курай, яъне чӣ қадар метавонем мега соҳибшон ба қариб мега билетдорум Россия мерам арзонтар метавонем кадоми сумкати мегирад. мошин дар шаҳри Ваҳдат номерошон кор мекунад. маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Porter 1 аст ки мошини боркаш соли барои 2001 соле ки сазиданаш мегад на ходаса свети намихел сафедай. коробкаш механикаи мошин мегад 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балонаи 670 мегад. мошин мега масъала расход надорад. мошин нахадо мега Hyundai Porter 1 свети сафед мошини боркаш қарор дорад дар ноҳияи вахш фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ. бо арзонтарам мешавад, яъне ки кадоме ки мехара мега мошина омада аз пеш бинед арзонтар када метия мега соҳибшон. номерои билайни Тоҷикистон ва номерои тиселени Тоҷикистон аст. ҳардушон кор мекунад. ба кадоми то ки дар кор аст маромат тамос гирем. мошин ҳуҷҷат балон ҳамаш 100%. мошинам хуб аст. метавонед дига маълумота гирен срочно. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан свети сафед соли барои 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошина мега нав мега зубор мега пол худ моторш ай вагон мега нав задагаст. қатъи кафолат гарантия мега дискаҳои нав размери 15 мега 4 та балонаи 80% мега салонш мега полни худ дарнуш 95 кожини салон мега мошин 100%. қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри Қурғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 22500 сомонӣ. бисёри баъд мега камтарак арзон мекунем. срочно зарур мега зане ки сум дар кора беҳад ба зарур мега мефурӯшем бо нархи нами 22500 сомонӣ дар шаҳри бохтар. номерошо тисел аст. фақат одамони харидор мега илтимос беҳуда мегад нороҳат накунанд. кадоме ки мехара мега биёд аз пеш капот савдо мекунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сафед соли барои 1995 соле ки бензини холия мегад соҳибуш. объем мотора 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска дорад. 4 та балонаи 80%. салоншам тоза электропакет мошин мегад нахадо мега омада аз пеш бинен. мошин хари аниқ бошӣ мега биё аз пеш бин бо гап мезанем. нархи мошина 36000 сомонӣ мега соҳибуш. бо савдо ҳам мекунем мега одамони мошин харда. мошин боша дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо номерои вавилон аст. кадоми то мехаред маромат тамос гирем. шумо дам агар ҳамхари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки набошад маромат сурат ва маълумот шарои кунед. мо инамихе фурӯш реклама мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo Tico аст ки намхали светои золотисти соли барои 1999 соле ки бензини холия мегад соҳибуш. объем моторша 0.8 литри экономи мегад. коробкаш механикаи мошин мега сазидаш мега ҳолати хуб дар ҳолати хуби техникаи 4 балонаи 50-60% мега 4 та дискаҳои худаш
салоншам тоза мошин мегӯяд нахада омада аз пеш бинед мошин соза мегӯяд дар ҳолати кория қарор дорад дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ бо арзон мешавад чихолои нав задагия дар сурат мошин камтар хира омадага телефон шуда хира гирифта неки омада мега аз пеш бинен номерошо 918 аст вавилон аст ба кадоми маъқул аст маромад тамос гирен лайкҳои бепула гузорен навора то охираш тамошо кунед. шашум мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон ваз 21015 аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем соли барои 6 2000 солае ки бензини холия мегад сӯзишвориш абё матоша 1.5 литри простой гуфтааст коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин намхали састе намхали радной краска салон шамсозай дар ҳолати кория мегад хай 4 балонаш простой мегад ҳолати мошин миёнаи нахадо мегад созай биё омада бин мегад бо савдо ҳам мекунем нархи мошина 11000 сомон меган бардорум бо арзона мешавад ки 2000 солаи мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе будан дӯстоне ки намхали пуристабда намхали ваз 21015 ина ба шумо вариант ва кадото маъқул аст садошона тамос гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст бадрон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли барои 1999 солае ки сӯзишвориш дизел абё моторша 1.6 литр гуфтага аст бадрон соҳибуш коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ду балони пеш мегад пачка ду балони ақиб 70% мегад моторош полни худ нав кадаги мегад аккумулятори пачка дорад неки ҳуҷҷатҳои мошин мегад бучидагия мошин опшн мегад антифриз масъалаш нав алиш кадагия мегад соҳибуш инам хел састения инам хели радной краска 4 дискам дорад хоб дига маълумотои пурра мегад ба телефон ёки омада мегад аз пеш бинед қарор дорад дар шаҳри Истаравшан Оротепа нархаш 19000 сомония ки бо ягон сумша мегад арзон мекунем неки ба телефон савдо намешавад омада мега мошина аз пеш бинед Hyundai Starex 1999 солош маравад номерошон вавилон аст занг занед. ҳаштум мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон ваз 2107 аст ки молодежни свети сафед сайстани беҳтарин соли барои 6 2009 солае ки бензини холия мега сӯзишвориш газан дорад 2009 сол шуда абё мотор 1.6 литри простой коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин сайстани задаги пӯшидаги надорад мошин мегад моторош беҳтарина 1 сола ҳуҷҷат дорад мошин мегад нахада омада аз пеш бинед намихе сайстани намихали радной краска савдош мегад танҳо дар назди капот фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ бо арзонтара мешавад салон ҳамаш 100% радной краска тоза мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад ба кадом то ки маъқул аст номерошо номерои мегафон аст кор мекунад метавонед тамос гиред шумо дам агар хали мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки намоша барои фурӯхтан маърамат сурат маълумот шарои ки реклама мекунед. мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка свети намхали селебристи соли барои 6 1998 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад абё мотороша 2 литр гуфтааст коробкаш механика ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин састани мошин электропакет 4 балонаи 70% калпакҳои худаш свети селебристи ақибша мега танировка дора мега хайбухтон аниқ када гирен тоқа одамони харидор мега беҳуда мега нороҳат накунанд пешакӣ соҳибшон ҳама хел гуфтааст нархи мошина 43000 сомонӣ мега бо арзонтар мекунем мега хайм суратош 3-4 дона бардор суратҳои ақидурнуш нестай барои ҳамин хайбур рафта аз пеш бинен 43000 сомонӣ арзонтар мекунем мега мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ ба кадоми шумо агар дӯстон агар маъқул бошад номерошон тисел аст кор мекунад маромад пурра маълумотша занг зада гирем аз шумо хоҳиш кардам я лайки бепула гузорем ва имконат бошад агар ҳамин силкаи навори моро дар ватсапи мотон падилса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки автомат соли барои 6 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад абё мотороша 1.6 литри простой гуфтааст коробкаш автомат мегад сайстани мошин мегад нахаду ҳолати миёнаи соза мегад соҳибшоне ки дар сурат мошин тоза мегане ки ҳолати мошина мегад соҳибуш миёнаи соза ҳами хел гуфтааст 4 балонаи 60 4 диска салон шуда мехали радной краска аст мошин мегад нахаду мефурӯша мега бо нархи 10500 сомонӣ
кадоми мошинхари аниқа мега омада аз пеш бинад 10500 сомонӣ муомила мекунанд. мошин бошад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад. ноҳияи бобоҷон ғафуров бардон тарафи хуҷанд мешавад, кадоме ки намедонад. номерошон номери тисел аст. ба кадоми то ки маъқул аст марҳамат тамос гирен. шумо агар мошин хар бошад дар комментари нависед ки чӣ хел мошин кадом марка, мо албатта пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ваз 2106 молодёжин аст ки советский мошино соли бароишуш 1985 сола мега сойбуш хобстушвориша мега бензини холия мега газатор абиоматоша 1 литр экономия мега камасраф коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега аккумулятор надора мега номерошам номерои кӯна шидаги мега соҳибшон. мошин мега ҳолати миёнаи нахадо мега фақат як аккумулятор мезане мега фори номероша нав мекунем. дига ҳамаш 100% мега инам хеле ҳолати миёна мега ба ҳамин хотир арзон кадам мефурӯшем. нархи мошина мега 4000 сомона мега бо арзона метиҳам мумкин то 3000 сомона мумкинам хел тиянтона бо хайхтон ани хадагире мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон билайн аст метавонед занг зада пурра маълумот агире айда дига мошин арзон намеёбад. мардони азиз кадоме ки харидор аст хай каунтар меличов кор дора метавонед ки ба шахтон кунед марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2004 солае ки бензини холия мегад газ надорад. абиомоторша 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин нахадо. мошин мега перекидка нест мега мошин яъне ки чизе аст ҳамин перекидка нест. 4 балонаи нава мега 4 диска дорад. мошин мега электропакет салон тоза кондитсионер радной краска мошин мега тоза бе ягон расход. инам хел радной краскаш инам хел бардон азиз чӣ хеле ки намедонам свети шампанский чи аст инам хел света балон мега нав аст диска писка мошин мега бе камбуде омада бинин мега пушаймон намешен мошини бе ягон расход. нархи мошина мега 58000 сомония мега бо арзонтар кадам метиҳам мега салоншам кокхожния мега нахада коробкаш механика мошин мега дуруни шаҳр душанбеда гаштаги аст мега тоқа дуруни шаҳрда кадоме ки мехарам мега бо арзонтара мекунем аз 58000 сомонӣ муомилаи хуб мекунанд. дар шаҳри душанбе номерошон вавилон аст. ба кадоми шумо маъқул аст марҳамат тамос гиред тоқа одамони харидор. хоб шумо дам агар барадорам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад инами хе метавонед ки ранги ами хе бародарон ранги дига одамон сурат маълумот нарх навуша роӣ кунед. мо инам хе дар видеои оянда рекламаш фурӯшда мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.